расман муҳориба дар вазни 57 кг байни варзигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо рекорди 11-3 ва варзигари арманӣ Герман Барсегян бо рекорди 6-4 рӯзи 27 январ дар шаҳри Казан дар турнири ACI 151. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. яке аз сомонаҳои машҳури хориҷи ММА ҷанги 23 проспектҳои ММА-ро берун аз UFC муаррифӣ карданд ки аз рӯи навиштаи онҳо ин 23 ҷангварро мо бояд назорат кунем, чунки онҳо соли 2023 ба одамон аз худ хабар медиҳанд, яъне бо баромадҳои худ эълони калон карда метонанд. ва дӯстон, чӣ гуна ки дар ин акс, дар акси асосӣ мебинед, дар ин ҷо варзигари бебохти тоҷик Сарварҷон Ҳомидов низ ба қайд гирифта шудааст. ММА ҷанги Сарварҷон Ҳомидовро проспекти соли 2023 мешуморад ва боварӣ доранд ки дар соли 2023 ӯ худро хеле хуб муаррифӣ карда метонад. ҳамчунин дар ин сомона навишта шудааст ки Сарварҷон Ҳомидов яке аз спарринг шарикҳои асосии чемпиони пешинаи UFC Пётр Ян аст ва ӯ дар ҳама мавқеъ ҷангвари сахт аст. ҳамчунин ӯ дар формаи ҷисмонии хеле хуб қарор дошта, яке аз беҳтарин ҷангварони вазни 61 кг дар ҷаҳон аст, навиштааст ММА ҷанги. ва дӯстон, ин хабари беҳтарин аст, чунки ММА ҷанги ин сомонаи хеле калон ва машҳури хориҷӣ аст ва ӯро мухлисони зиёди ММА мехонанд. аз ҳамин сабаб мо ифтихор мекунем ки варзигари мо аз байни ин қадар варзигарони ҷаҳон дар ин рӯйхат ҷой гирифтааст. Сарвар Ҳомидов варзигари тоҷики 25 сола буда рекорди 14-0 дорад ва ӯ дар бисёр ташкилотҳои калони ҷаҳон ба монанди UAR Warriors, AMC Fight Night ва Bellator баромад кардааст. охирон муҳорибаи Сарвар дар ташкилоти Bellator гузашта буд ки ӯ рақиби худро дар якум дақиқа якум раунд ба нокаут равон карда буд. мо Сарвар, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем ки ӯро яке аз сомонаҳои машҳури ҷаҳон ба қайд гирифта ҷангвари ояндадор мешуморанд. дӯстон, баъди баромадани хабар оиди рақиби Нурулло Алиев, худи Нурулло ин хабарро дар саҳифаҳои иҷтимоии худ тасдиқ карда оиди ин муҳориба чунин суханҳо навишт: рӯзи 25 феврал иншааллоҳ ма эълони калон мекунам, навиштааст Алиев. ва дӯстон, дар ҳақиқат барои дебютант чунин рақиб имконияти хеле хуб аст ки бо ғалаба дар ин муҳориба эълони калон кунад. барои ҳамин дӯстон ин муҳорибаро интизор мешавем. аллакай шаби 14 ба 15 январ турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар он як бародари афғони мо, ҷангвари бебоғ Ҷовид Башорат баромад мекунад ва мо ба шумо тавсия медиҳем ки муҳорибаи ӯро тамошо кунед, чунки муҳориба байни ду ҷангвари бебоғ мешавад. муҳорибаи онҳо дар вазни 61 кг баргузор мегардад ва Ҷовид Башорат бо рекорди 13-0 дар октагон бо варзигари бразилӣ Матеус Мендонка бо рекорди 10-0 вомехӯрад. ҳамчунин дар ин турнир Умар Нурмагомедов низ баромад мекунад. барои ҳамин дӯстон, агар имконият дошта бошед, ин турнирро тамошо кунед. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ рӯзи турнир мегузорем. барои ҳамин дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавед, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.